салому алейкум бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми ғариб ва кулли мардуми хайрхоҳе ки имрӯзу корои хайр ҳастем. Кам-камам бошед, саломи хидматбаҳоятон мерасонам ва чизе ай дастмон меояд иншоалло ки мақсад бемор ҳастанд, касал ҳастанд, кӯшиш мекунем рафта мақсад навор кунем ба ё ёрдам мақсад шавад. Баъд ҳазор раҳмат ҳаматон ки дастгиримон мекунем дар чӣ корам бошад, аммо дастгирии ҳазор раҳмати калон. Касои дар билетҳо дар кораи билетҳои мақсад авиабилет дар кораи тамоми ҷо фарқияте нест, кадом давлати боши без фарқията. Билетҳо дар кораи марҳамат бародарои азиз, номер давло авиакассаи муҳоҷирон. Мо дар шаҳри Москва қарор дорем. Касое ки мақсад билетҳо дар кораи марҳамат бародаро дастрас мекунем билетҳоро, кӯшиш мекунем ки мақсад ҳаракат мекунем ки вақтҳои мақсад бегаҳо дар аэропортҳо бошем. Гарчанде касе ай дастмон омад мақсад кӯмак кунем. То регистратсия ягон ҷоро намефаҳмад раҳа як чи намефаҳмад ё мақсад ёрдамшон кунем. Барои бародари азиз билетҳои як мақсад дор мегӯям ки хид таъриф кунем. Кӯшиш мекунем ки ай мақсад арзонтар билетҳоро дастраси мардуми мусалмон кунем. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. ҳазор раҳмат ки то имрӯз дастгирӣ мекунем ва дастгирӣ хоҳем кард. ва ҳазор раҳмат ҳаматон ки чӣ фикроете дар комментариҳо менависен, ба мо мотиватсия мешавад, мақсад ба пеш менависед зинда бошем барои хизмату барои ҳама чӣ. И барои мо як мотиватсия мешавад. Барои ҳамин бародари азиз, якҷоя будани тоҷика биё нишон будем, ҳама касана медроем, якҷоя будана нишон медем. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.